салом дӯстон, футболбозӣ хело ҷиддӣ мебошаду футболбозон аз баҳри бисёр чизо мегузаранд то муваффақ гарданд, вале ҳатто дар чунин муҳити ҷиддӣ ҳолатҳои хандаовар ва аҷиб рух медиҳанд. қисми якуми лаҳзаҳои хандаоварро дар футбол ба фикрам ҳамаи шумо аллакай тамошо кардед. Агар чунин бошад, пас лайкҳои қиматбоҳи худро гузореду дар ягон ҷо ба ҳазур шинед, зеро ҳоло қисми дуюми лаҳзаҳои хандаовар аз варзиши дӯстдоштаи мову шумо оғоз мегардад. Ба ҳамаатон тамошои хуб. ин видео бо сарпарастии 1x сохта шуд. Регистратсия осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд, вале муҳимтар аз ҳама бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди Touchfoot. Ҳамаи ин дар ширкати бовариноки 1x. маълумотҳои зарура дар комментария. имкониятро аз даст надиҳед. футболбозони канори майдон бисёр вақт ба футболбозони дар майдон буда халал мерасонанд. дар видеои гузашта мо оиди он нақл карда будем ки чӣ тавр Модрич ба футболбози ҳоло дар майдон набаромада партофт кард. ҳамлагари Эвертон ҳам чунин рафтор кард. вақте ӯ вариантҳои дигари идома додани ҳамларо наёфт, ӯ хато карда ба футболбозе партофт кард ки дар кунҷи майдон тамрин мекард. Алегри беҳтар аз ҳама медонад ки чӣ тавр ба футболбозон мотиватсия диҳад. дар яке аз бозиҳо ба Алегри ҳунарнамои Бернардески маъқул нашуд ва ӯ хост каме бошад ҳам ба ӯ мотиватсия диҳад. ин зарбаи ӯ чунон сахт будааст ки Бернардески дард кашид. инро аз симои ӯ фаҳмидан мумкин аст. умед мебандем ки дар натиҷа Дембеле ба Ювентус гузариш намекунад, зеро агар Алегри ба Усмон чунин кунад, эҳтимол аст ки ӯ ҷароҳат бардорад. рақобати Грилиш ва Аспиликуэта барои тӯб аз рақобатҳои гӯштин ягон фарқият надорад. он ҳатто ҷолибтар аст. ба Владимир Цоуфал ва Матич нигаред. Матич нохост ба як ҷои хело нозуки рақибаш зад, вале ҳамагӣ пас аз чанд сонияи дард ӯ дарҳол ба худ омад. аслан дар чунин ҳолатҳо одам дурудароз дард мекашад, вале Владимир техникаи манақҳои шаулинҳоро медонистааст. ҳар як мухлиси футбол орзу дорад ки кумираш бо daстони худ футболкаашро ба ӯ тӯҳфа кунад, вале ин мухлисон орзуи хело сахт доштанд. онҳо футболкаи бозингарро қапида аз нишастгоҳи майдон афтиданд. ҳамин тавр ягонтаи онҳо соҳиби футболка нашуданд, зеро онро нафари сеюм бе ягон азоб ба даст овард. аз ҳолати навбатӣ ҳатто Роналду ба ханда омад. футболбози Ньюкасл фаромӯш кард ки дар оғози бозӣ бояд ба хотири дастгирии сиёҳпӯстон сари зону нишинад. инҷо худи Роналду ҳам омода буд якбора ба бозӣ пайваст шавад, вале сари вақт тавонист худро нигоҳ дорад. ин аввалин бозии Роналду буд ва ӯ ҳоло қоидаҳои нави футболи англисиро намедонист. шумо ба бечораи Аспиликуэта нигаред. ӯ аз мадди назари ҳамагон дур монд ва ҳеҷ кас бо ӯ салом накард. ба фикрам ҳама тарсиданд ки бо онҳо ҳам ҳолати монанд ба Грилиш рух медиҳад. Отец, ну ты видел? акнун бошад ба сармураббии Рома Жозе Мауриньо нигаред. ӯ чунон эҳсосотӣ аст ки қариб худаш ба майдон баромада аз рақиб тӯбро мегирифт, вале агар Жозе ба майдон мебаромад мо ҳайрон намешудем, зеро дар вақташ ӯ дар ҳақиқат чунин корро кардааст. ӯ соли 2014 ба ҳама ҷаҳон маҳорати ҳимоятгарии худро нишон дода буд. дар лаҳзае ки Доминик Калверт-Люин барои задани пеналти истода буд, яке аз мухлисони Лидс барои парешон кардани диққати ӯ шиками дами худро нишон медод ва мисли қуриишканба онро мемолид. аммо ин амали ӯ ба Калверт-Люин халал нарасонду футболбоз пеналтиро дуруст иҷро кард. ана бубинед ки чӣ тавр филтри сари кал футболбозини ПСЖ-ро хушҳол кард. ҳарчанд ки онҳо профессионал ҳастанд, вале шӯхӣ бояд дар ҳама ҷо бошад. бо ин филтр Серхио Рамос аз ҳама хандаовар буд. агар ба гардани Рамос занҷир овехта ба чашмонаш айнак монем, пас чунин хоҳад шуд. Да я на чили, на расслабоне, я не спешу, времени море. моҳи октябр журналист аз Тиери Анри пурсид: ба фикри шумо Арсенал имсол ба Лигаи Чемпионҳо рохат мегирад? акнун ба ҷавоби Тиери Анри нигаред. он вақт Арсенал дар мавқеи 12 буд, бинобар ин набояд ҳайрон шавем. дар вақти бозии Бразилия ва Колумбия Каземиро хост бо зарбаи қавӣ тӯбро аз назди ҷаримагоҳаш дуртар кунад, вале симои Фред пеши рӯи тӯбро гирифт. аз чунин зарбаи сахт Фред бо як азоб рост меистод, вале тавонист бозиро идома диҳад. футболбози Челси фаҳмонд ки барои чӣ занҳоро ғазабнок кардан мумкин нест. яке аз мухлисон ба майдон баромада ҳама чиро ба телефонаш сабт мекард. дар ин вақт ӯ суханҳои ноҷо мегуфт. ба духтар ин рафтори мухлис маъқул нашуд ва ӯ бо тамоми қуввааш бо китфаш ин бачаро зад. ин мухлиси Эвертон як амали басу аҷиб анҷом дод. умед дорем ки ин зани бадбахт пас аз ба хона рафтанаш дарҳол сарашро шустааст. бо ҳамин тамом дӯстон, бо шумо буд канали Футбародарон ва ровии барномаҳо
берӯз артиков. умедворем ки як лаҳзаи кӯтоҳакакам бошад таби шуморо хуш кардем. хайр, то барномаҳои дигар.